ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. барномаи милитсия хабар медиҳад боз аз фаъолияти милитсияи суғд дар самти ошкор ва пешгирии кирдорҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқ вайронкунӣ маълумот дода шуморо ба риояи қонун даъват менамояд. ҳарчӣ ки дар барнома манзур мегардад ҳадаф баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва ҳидоят ба росткориву аъмоли шоиста аст. имрӯз дар барнома тамошо кунед. сардори шӯъбаи корхонаи ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул пора талаб намуда ба даст афтод. боздошти қочоқчиёни нӯшокии нерӯбахши гарила дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд. спецамен ҳамин платина горни қишлоғ ҷамъ карда будем. қаллобӣ бо ваъдаи корбудкунӣ. баъза кардам ки шаyd чӣ номад гифтам ки кор мекунам чӣ мекунам гуфта ҳамин пула гифтаму 1000 шуд бармезанам. телефоншоно гифтам да мезанам гуфтаму мондаму рафтам. ду хонанда ва як омӯзгори мактаб талаботи қонуни танзимро риоя накарданд. дуздии ҷавоҳирот аз манзилҳои истиқоматӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. Halkçı tuhtatçı maydıştaki bud alişkara hamu istadaki bud niyest. Uftumu devide onda incangi bena incayam niyest. фурӯшандаи воситаи нашадор ба мақсад нарасид. оқибат ҳамин кори намуд. ҳамин кор шаймонам ба ягон каси кора намехоҳам. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳоро дар барномаи имрӯза пайгирӣ намоед. нозирони минтақавии милитсияи ҷамоати хистеварз ду ҳолати дуздии тилловорӣ аз манзилҳои истиқоматиро ошкор намуданд. зарари расонидаи гумонбарон ба шаҳрвандон наздик 25 000 сомониро ташкил медиҳад. милитсияи ҷамоати диҳоти хистеварз парда аз рӯи дуздие бардошт ки аз таъсири он ҷабрдидаҳо дар симои ҳар нафар тасарруфкунандаи моликияти худро медиданд. санаи 5 январ шахсони номаълум вориди манзили истиқоматӣ воқеъ дар ҷамоати диҳоти хистеварз кӯчаи ҷалил саримсохов гашта ороишоти занонаи тилловории соҳибхона наргиза ҳодибоеваро тасарруф менамоянд. Ҳичи нафаҳмидам аввал. Сони гашта симкарта ваҳош қуттиҳо қутти хол карда ки симкартаи ваҳош истодааст. Хай ин бачаҳо рестасми ё ин хел набуд ку гуфтам ҳамаша хо рафта хестем. Пагудаш давида хестаму бена ҳамун қуттинда якта ангуштаринки лотка буд. Халқчи тухтачи майдашудagi буд алишкара ҳамун истодаги буд нест. Гуфтам давида онда инҷанги бена инҷаям нест. ғайри соати тилло ин простой гуфтана гирифтааст аз ёқа дига ҳама чизша гифта рафтааст. баъди ба қайдгирии ҷинояти мазкур нозирони минтақавии милитсияи ҳамин минтақа бо гузашти як моҳ гиреҳи ҷиноятро кушода бо муайян кардани шахсияти гумонбаршуда Разоқов Алишер Анварҷонович соли таваллудаш 1997 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати диҳоти хистеварз дар баробари таъмини адолати ҳуқуқӣ нагузоштанд ки аз беҷазоӣ гумонбаршуда ҳаракатҳои ҷиноятиашро идома дода боз ба дигарон зарар расонад. Ҳаминҷа коробкача ҳоистадем. Коробкаи кушодам, дунашан тилловорӣ буд, дутта ангуштаринго ҳалқачаи занҷир гардамда. интихоби дуздӣ аз манзили мазкур барои гумонбаршуда Алишер Разоқов тасодуфӣ набуда, ӯ давоми моҳи январ бо фарзанди ҷабрдида шиносоӣ пайдо карда ба ҳайси харидори автомашина ба ин ҳавлӣ ворид ва аз шарту шароити хона огаҳӣ пайдо кардааст. ном бурда аз замони ғайриқонунӣ вориди манзили истиқоматӣ шудааст ки соҳибхонаҳо дар меҳмонӣ қарор доштанд. дар пайи ҷустуҷӯ аз дохили яке аз ҷевонҳо якчанд адад ороишоти тиллоӣ ба мисли гӯшвору ангуштарӣ ва дастбандро ба яғмо бурдааст ки тафтишоти пешакӣ зарари тасарруфкориро 20 000 сомонӣ арзиш медиҳад. дар ҳолати дигар дар пайи муроҷиати ҷабрида Зарангез Зоҳирова сокини кӯчаи Маюсуф саркори ҷамоати диҳоти хистеварз ба мақомоти милитсия дар хусуси санаи 17 феврал аз ҷониби шахсони номаълум тасарруф шудани як ҷуфт гӯшвор ва як адад ангуштарӣ бо арзиши умумии 2500 сомонӣ нозирони минтақавии милитсия бо изи гарм муайян намуданд ки дар содир намудани ҷинояти мазкур бародари шавҳараш Фердавс Домуллоев соли таваллудаш 1997 даст дорад. аз рӯи ҳар ду ҳолати дуздӣ нисбати гумонбаршудаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.
шаҳрванд аҳрор ҷураев сокини 38 солаи ҷамоати деҳоти рукноботи шаҳри панҷакент ки қаблан 3 маротиба суд шудааст ин навбат низ дар ҳолати ритсидив дар ҳудуди шаҳри хуҷанд одати бади мардумфиребиро такрор намуд. маълумоти кажрафторӣ дар гузориш инкос ёфтааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри хуҷанд дар асоси ду далели тақаллубкорӣ нисбати шаҳрванд ҷураев аҳрор мусоевич соли таваллудаш 1984 сокини ҷамоати деҳоти рукнободи шаҳри панҷакент бо дастрасии моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. ин дар ҳолест ки гумонбаршуда то ин дам ду маротиба барои содир намудани ҷиноятҳои қаллобиву дуздӣ суд шуда дар ҳолати ритсидив одати баъди мардумфиребиро такрор ва дар ҳудуди шаҳри хуҷанд ба шаҳрвандон зарари молумулкӣ расонидааст. чунончи дар ҳудуди бозори панҷшанбеи маркази маъмурии вилояти суғд бо баҳонаи занг задан телефони мобилии сокини ноҳияи бобоҷон ғафуровро ба даст оварда минбаъд онро барнагардонида аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад ё бо роҳи фиреб ба боварии истиқоматкунандаи маҳаллаи 31-уми шаҳри хуҷанд даромада бо ваъдаи мусоидат дар фаъолияти хизматӣ ба манфиати ӯ 1000 сомониашро гирифта ба манфиати шахсӣ сарф кардааст. боварии чанд нафар ба даромадед маблағи пулиша тасарруф кардед? бовари 3-4 нафар ба. چی وعده ها میدادید؟ چی کار وعده کرده پول میگرفتش؟ چه مثال بیارید کنید؟ وعده کردم که خیلی چی نماید گفتم که کار میکنم چی میکنم گفته همین پولا گفتم و 1000 شده و برنگردم. تلفنشون گفتم دم میزنم گفتم موندم و رفتم. دیگه تلفن برنگردم. چیکار کردید تلفن گرفتید؟ تلفن گفتم فروختم. сарчашмаи каҷрафторӣ агар аз як ҷониб зудбоварии ҷабридаҳо бошад аз тарафи дигар майли муфтхӯриву беҳудагардӣ омили таҳрикдиҳанда ба ҷиноят аст. нисбати гумонбаршуда аҳрор ҷураев бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. нафарони аз кирдорҳои ӯ зарардида метавонанд тариқи телефони боварӣ 62222 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳалли зисти худ хабар диҳанд. ҳарчанд хариду фурӯши воситаи нашадор зарар ба саломатии ҷомеа дорад ва бар замми ин шахси дар муомилот дастдоштаро ҷазои ҳабсӣ таҳдид менамояд, аммо чеҳраҳои нав ба ин тиҷорати сиёҳ даст зада сарнавишти худро доғдор месозанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри гулистон ҳамин гуна кирдори ба ҷомеа хавфноки сокини 38 солаи ноҳияи фирдавсии шаҳри душанберо ошкор намуданд. даст задан ба хариду фурӯши воситаи нашадор ва истеъмолу истифодаи он ҳамеша ба нохушӣ анҷомад ҳам кам нестанд ҳолатҳое ки афроди алоҳида дидаву дониста сарнавишти худро маҳз бо ҳамин ҷурм доғдор созанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри гулистон дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ бозтобии чеҳраи марди 38 сола истиқоматкунандаи ноҳияи фирдавсии шаҳри душанберо дар муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ошкор ҳангоми интиқоли 970 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш ӯро боздошт намуданд. аз сабабе ки чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ нисбати қазияи мазкур идома дорад шахсияти гумонбаршуда махфӣ нигоҳ дошта мешавад. оқибат ҳамин кори ҳамин кор пушаймонам ба ягон касе кора намехоҳам. 970 грамм мухаддароти мусодирашударо гумонбаршуда 6600 сомонӣ нархгузорӣ намуда мехост фурӯшад, аммо чун ахбороти оперативӣ дастраси милитсияи шаҳри гулистон гашт нагузоштанд ки гумонбаршуда ба мақсад расад. нисбати гумонбаршуда тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда барои муайян кардани ҳаммаслакон ва сарчашмаи паҳнкунандаи воситаи нашадор чорабиниҳои иловагии оперативию тафтишотӣ идома дорад. мавзӯи дигар дар доираи амалиёти муштараки мақомоти милитсия ва прокуратура сардори шӯъбаи барӯйхатгирии техникии корхонаи фаръии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ба истилоҳ МБТИ шаҳри Конибодом баъди гирифтани пора бар ивази хизматрасонӣ дастгир гардид. гумонбаршуда барои иваз намудани шиносномаи техникӣ аз корафтодаи 7500 сомонӣ талаб кардааст ва ҷабрида аз ночорӣ ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат менамояд. хизматрасониҳои ғаразнок бар ивази маблағи пулӣ ё молу ашё бо сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ амали ҷинояткоронест ки дар фарҳанги ҳуқуқӣ бо вожаҳое чун гирифтани пораву ришва ва тамаҷӯӣ маъмулу шинохтааст.
таассуфовар он аст ки ин гуна муносибат аз ҷониби мансабдорон боиси дар байни аҳолӣ ба вуҷуд омадани нобоварӣ нисбати сохторҳои давлатӣ мегардад. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти прокуратура дар шаҳри Конибодом дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳаракати коррупсионӣ, сӯйқасди гирифтани пора аз ҷониби сардори шӯъбаи барӯйхатгирии техникӣ корхонаи фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ба истилоъ МБТИ ҳамин шаҳр Ҷумазода Ҳамза соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстонро ошкор намуданд. барои дастгир кардани шахси пораталабкунанда аз тарафи кормандони прокуратураи шаҳри Конибодом дар якҷоягӣ бо кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ҷумҳурии Tojikiston амалиёти боздошткунии шахси пораталабкунанда ба роҳ монда шуд. дар натиҷаи ин амалиёт Ҷумазода Ҳамза сардори шӯъбаи ба қайдгирии техникии корхонаи давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри Конибодом боздошт карда шуда аз ӯ аз киссаи шими ҷинсияш аз тарафи чап 7500 сом маблағҳои пулие ки пешакӣ дар асоси протокол баризанда барои дастгир кардани шахси ҷиноят содиркунанда дода шуда буд дарёфт ва гирифта шуда бо парвандаи ҷиноятӣ айни ҳол ҳамчун далел эътироф карда шуд. طبق معلومات تفتیشات پیشکی گمانبرشده جمعزاده با استفاده از مقام منصبی و وعده اجرای کار و خدمت رسانی تنها برای عوض نمودن شناسنامه تکنیکی و اعتراف نمودن صاحب ملکی به منزل اقامتی از استقامت کننده جماعت دهاتی ارتیقوی شهر کنیبودم 7500 сомонӣ ба сифати пора талаб кардааст. маблағҳои талаб намуда Ҷумазода Ҳамзаро фараҳманд карда натавонист, зеро баъди гирифтани ин маблағ дар ҳуҷраи корӣ дастгир мешавад. манфиати шахсиро болотар аз масъулият ва ӯҳдадориҳои касбӣ гузоштан оқибаташ танҳо беобрӯист. аз рӯи далели мазкур бо моддаҳои 32 қисми 3 ва 319 қисми 1 кодекси ҷиноятӣ сӯйқасди гирифтани пора парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда барои муайян кардани нафарони аз ин маблағи пулӣ манфиатдор чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ идома дорад. ба таври қочоқ ворид намудани молу маҳсулот аз рақобатҳои носолими тиҷоратиест ки ширкатҳои расмии воридсозандаи маҳсулот зарар мебинанд. дар асоси мактуби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Amigo Foods ки намояндаи расмии ширкати истеҳсолкунандаи нӯшокии нерӯдиҳандаи Гарила мебошад, кормандони милитсия шахсияти 7 қочоқчиро муайян ва 7891 адад нӯшокиро мусодира намуданд. нӯшокии нерӯбахш ва ғайриспиртии Гарила аз маҳсулотҳои истеъмолиест ки имрӯзҳо дар миқёси ҷумҳурӣ харидори зиёд дорад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Amigo Foods тибқи шартнома ҳамчун намояндаи расмии ширкати истеҳсолкунанда ҳуқуқ дорад аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон нӯшокии мазкурро ворид созад. аммо баъзе аз шаҳрвандони манфиатҷӯ рақобати носолими тиҷоратиро пеша намуда бо истифода аз гузаргоҳҳои ғайриқонунӣ ба таври қочоқ ин намуд маҳсулотро бе расмиёти гумрукӣ ва сертификати мутобиқат ба ҷумҳурӣ ворид намуда истоданд ки чунин амал ҷавобгарӣ дорад. дар асоси мактуби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Amigo Foods мақомоти корҳои дохилӣ барои ҳимояи ҳуқуқи ташкилоти мазкур, ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва пешгирӣ аз воридоти маҳсулоте ки сертификати мутобиқат барои бехатарӣ надорад чорабиниҳои санҷишиву оперативиро гузаронида дар минтақаи Суғд, шаҳру ноҳияҳои Истарафшан, Спитамен, Мазчо ва Бобоҷон Ғафуров 7 ҳолати ба таври қочоқ ворид шудани нӯшокии нерӯбахшро ошкор ва аз муомилот 7891 адад нӯшокиро мусодира намуданд. нӯшокии нерӯбахши Гарилат аз тарафи Федератсияи Россия истеҳсол шуда барои ворид шудан ба ҷумҳуриё, яъне бо тамғаҳои хос ворид мешавад. ҳангоми ба ворид шудан ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи ӯ навиштаҷотҳои қабулкунанда ҷумҳурии Тоҷикистон навишта шудааст ва ҳангоме ки зарфе аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо тариқи қочоқ ворид мешавад, дар тани зарф навиштаҷот ҳамчун қабулкунанда ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шудааст. масалан сокини 43-солаи ҷамоати деҳоти сарбанди ноҳияи Спитамен Ёқуб Умаров ҳангоми бо истифода аз автомошинаи боркаши тамғаи Дев Дамас ба таври қочоқ ворид намудани 5280 адад нӯшокии нерӯбахши Гарила ё ин ки аз ҳудуди ноҳияи Масчо автомошинаи боркаш бо 1545 адад нӯшоба муайяну боздошт шудааст.
از ازبکستان در آوردیم امینا اینجا ارزان اینجا برای میرسه داشت. از کدام منطقه نوحه اسپیتامین گذرانده شما؟ اسپیتامین همین پلاتین گورنی قشلاق جمع کرده بودیم. چی مقصد داشت این محصولات کجا باید انتقال میدادید؟ از اسپیتامین خود جمع آوردیم میفروشم گفته. عاملی که برای رواج کاری قاچاقچیان مساعدت نموده است این از طرفی صاحبان مغازه و نقطه‌های تجارتی قبول و به فروش گذاشتن محصولات به سرتیفیکات مطابقت میباشد. زمینه چنین عملکرد این نرخ نسبتاً پست محصولات است، اما باید در خاطر داشت که نماینده رسمی شرکت گاریلا در تاجیکستان در برابر پرداخت بوجی گمرکی و انداز صفت و کفالت بخطری محصولات را نظارت مینماید. عین حال نسبت 7 نفر ساکن ولایت سوخت با دسترسی طلبات ماده 597 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری پرونده حقوق ویرانکنی ماموری ترتیب داده شده. چاره‌بینی‌های مقامات میلیسیا در این سمت ادامه دارد. ҳамагуна дучоршавӣ ба садамаи нақлиётӣ аз қоидаистезӣ ва нодида гирифтани қоидаҳои ҳаракати роҳ сарчашма мегирад. оиди ду садама дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти суғд маълумот гиред, ки натиҷааш ҳалокати ронандагон аст. баланд намудани суръати ҳаракати роҳ аз меъёри муқарраршуда яке аз омилҳоест, ки ба рух додани ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ оварда мерасонад. зеро дар чунин ҳолат вазъияти ногаҳоние метавонад ронандаро аз уҳдаи идораи автомашина маҳрум. бехатарӣ ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста эҳтимолияти садаманокиро ба вуҷуд дорад. санаи 15 феврали соли 2022 шаҳрванд раҳматуллоев абдурашид ҳакимович соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи бобоҷон ғафуров тахминан соатҳои 3:30 бо воситаи нақлиёти тамғаи опел зефира тавассути роҳи нақлиётгарди хуҷанд конибодом ҳаракат намуда дар километри 75-уми ҳудуди ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи бобоҷон ғафуров бехатариро таъмин карда натавониста аз роҳи нақлиётгар аввал ба қисмати шағалпӯши ҳамшафати роҳ ва саҳроӣ пайваста баъдан ба роҳи нақлиётгар мебарояд. воситаи нақлиёт бидуни ихтиёри ронанда ба лағжиш даромада чапа шудааст. дар натиҷаи садамаи роҳнақлиётӣ ронанда ҷароҳатҳои ҷисмонӣ вазнин бардошта пас аз дастрас намудан ба беморхонаи марказии ноҳияи бобоҷон ғафуров ба ҳалокат мерасад. ҳодисаи дигаре, ки натиҷаи он низ ҳалокати ронанда аст, дар шоҳрои душанбе хуҷанд чаноқ ба қайд гирифта шудааст. санаи 28 феврал тахминан соати 19:30 ронандаи автомашини боркаши тамғаи дулан икромов маҳмуд ҳотамхуҷаевич соли таваллудаш 1972 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти тағояки ноҳияи спитамен ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри истаравшан ба самти шаҳри хуҷанд дар километри 256-уми шоҳроҳ ҳудуди ҷамоати деҳоти яхтани ноҳияи деваштиҷ ба воситаи нақлиётӣ аз муқобил омада истода автомашинаи боркаши тамғаи газел таҳти идораи ронанда ҳалимов амир мубинҷонович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ҳайдар усмони ноҳияи бобоҷон ғафуров рӯ ба рӯ бархӯрдааст. бар асари зарба шарорапораҳои оташангез ба сӯзишворӣ расиш карда воситаи нақлиёти тамғаи газел оташ мегирад. натиҷаи ин садама ҳалокати ронандаи газел дар ҷои ҳодиса ва осебҳои техникии нақлиётҳост. идомаи барнома. дар шаҳри конибодом ду хонандаи мактаб ва як нафар омӯзгор бар хилофи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо амал намуда зодрӯзи худро бо тантана бо ҷалби афроди ғайри аъзои оила таҷлил намуданд. ин амал боис шуд, ки нисбати онҳо парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шавад, ки албатта ба буҷаи оила зараровар аст. кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри конибодом се ҳолати ҳуқуқ вайронкунии риоя нагаштани талаботи моддаи 8 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳоро ошкор намуданд, ки аз тарафи ду хонандаи мактаб ва як нафар омӯзгор صادر شده است. آنیخترش یک نفر خواننده صنف 11 مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 14 شهر کنیبودام با دعوت گروه همصنفان عبارت از 10 نفر و آراستن دسترخوان زادروزی خود را تجلیل نموده است. جشن زادروز و دلخوشی نورسان در قهوه‌خانه لطیفه واقع در کوچه عینی شهر کنیبودام برگزار شده است. خواننده دیگری صنف 11 همین مکتب باشد با آراستن دسترخوان جشنی به مناسبت زادروز 15 نفر همصنفانش را به خانه دعوت نموده به آنها ضیافت داده است. همین خوانندگان قاعده‌استیز همچنین از زادروز داشتن آموزگاری فن زبان انگلیسی آگاهی پیدا نموده تبریکات دست تجمعانه او را
бо дастовез ташкил намуданд ки ин рафтор низ хилофи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо мебошад. зеро моддаи 8 қонуни мазкур муқаррар кардааст ки ҷашни зодрӯз ба таври ихтиёрӣ танҳо дар доираи оила гузаронида мешавад. ҳуқуқ вайронкунандагон давоми моҳи декабр ва январ талаботи қонуни танзимро вайрон карданд. мақомоти милитсия замоне аз ин ҳуқуқ вайронкуниҳо огаҳӣ пайдо кард ки сабти видеоии чорабиниҳоро наврасон дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн карданд. аз рӯи далелҳои ошкор гардида нисбати соҳибҷашнҳо тибқи талаботи моддаи 481 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ барои риоя накардани тартиботи муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо протокол тартиб дода шудааст. ҳамчунин ҷиҳати пешгирӣ аз чунин ҳуқуқ вайронкуниҳо аз ҷониби наврасон маводҳои лозима тартиб дода шуда аз рӯи тобеият барои чораҷӯӣ ба комиссия оид ба ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом пешниҳод гардидааст. бо мақсади пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва таъсир расонидан ба маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мақомоти милитсияи суғд аз 20 феврал амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдориро оғоз намудааст ки то санаи 20 март идома хоҳад кард. дар ин бахши барнома оиди коргузории милитсия дар доираи талаботҳои амалиёти мазкур дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд маълумот гиред. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо мақсади пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва ҷалби шаҳрвандон ба ҳамкорӣ дар доираи амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдорӣ бо фаъолони кумитаи маҳаллаҳои Бофанда, Тагитуд, Чорчароғ, Ҷабур Расулов, Содирхон Ҳофиз ва Шарқ вохӯрӣ баргузор намуд. чорабинии мазкур дар маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд полковники милитсия Илҳом Қосимзода маърузаи худро аз нуқтаҳои асосии маърифатпарварона ва дастурии паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз намуда дар идома вобаста ба фаъолияти натиҷаҳои хизматӣ ва вазъи криминогении маркази маъмурии вилояти Суғд ба ҳозирин маълумот дод. пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу равияҳои характери экстремистӣ террористӣ дошта зуҳуроти номатлубе чун бегонапарастӣ, ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон, корбарӣ бо оилаҳои ноустувор ва пешгирии муноқишаҳои оилавӣ, гардиши маводи мухаддир ва нашамандӣ мавзӯъе буд ки дар маъруза ба он таваҷҷӯҳ дода шуда бо таъкиди мисолҳои воқеӣ диққати иштирокчиён баҳри пешгирию бартарафсозӣ ҷалб гардид. даъвати сардори милитсия аз фаъолон ин нуқта гузоштан ба бетарафӣ ва ҳарчи бештар ба роҳ мондани ҳамкории аҳолӣ бо милитсия гуфта шуд. дар идома оиди корбарӣ дар ин самт ва дигар муаммоҳои ҷойдошта муҳокимарониҳо сурат гирифт. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд баргузории ин гуна вохӯриҳои маърифатиро бо аҳолии ҳамаи минтақаҳои шаҳр ба нақша гирифтааст ки марҳила ба марҳила гузаронида мешавад. ҳамчунин дар доираи баргузории амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз 20 феврал то 20 март ҷараён хоҳад гирифт, кормандони шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати тарғиби одоби шаҳрнишинӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар маҳаллаи 8 шаҳри Хуҷанд чорабинии ҳуқуқӣ гузаронида дар баробари бо раисони биноҳои маҳаллаи мазкур анҷом додани мулоқот, инчунин дар пай ислоҳи камбудиҳо шуданд. аз ҷумла масъулин зимни санҷиши фаъолияти марказҳои савдою хизматрасонӣ ҳуқуқ вайронкуниҳоро ошкор ва дар баробари тартиб додани протокол корҳои фаҳмонидадиҳӣ ва тавсияҳои ҳуқуқӣ доданд. ёдрас мешавем ки амалиёти маданияти шаҳрдорӣ бо ҷалби сохтору идораҳои давлатӣ ва фаъолони маҳалл ҷараён хоҳад гирифт. ҳадафи асосии чорабинӣ пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, муноқишаҳои оилавӣ ва унсурҳои бегонапарастӣ, риояи қонунҳои амалкунанда, саҳм гузоштан дар ободонии гӯшаҳои диёр ва тақвият бахшидани ҳамкории милитсия бо ҷомеа мебошад. ба ин эълон таваҷҷӯҳ намоед. дар асоси талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ тибқи реҷаи корӣ дар раёсат ва шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳар рӯзи шанбеи ҳафта рӯзи қабули шаҳрвандон тасдиқ гардидааст ки сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоят аз соати 9 то соати 12 аз тарафи роҳбарият қабул ва арзу дархосташон шунида шуда дар баробари санҷиши объективонаи муроҷиат ки ба самти фаъолияти милитсия алоқаманд аст ба онҳо маслиҳатҳои ҳуқуқӣ дода мешавад. шаҳрвандон метавонанд аз ин имконият истифода бурда дар баробари ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шахсӣ дар таъмини амнияту осоиштагии ҷомеа саҳм гузоранд. ҳамчунин
барои ҳамкорӣ бо милитсия дар риёсат телефони бовари 62222 ба таври шабонарӯзӣ 24 соат фаъолият намуда ҳар нафар метавонад бевосита занг зада ҳама гуна арзу шикояти худро пешниҳод намояд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. дар хотима бо орзуи тансиҳативу хотирҷамии якояки шумо ва пойдории оромиву субот дар кишвари азизамон бори дигар риояи қонунро тавсия медиҳем. зеро ҳар чӣ ки ба зиндагӣ осоишта мебарад аз эҳтиром ба қонун сарчашма мегирад. то дидори навбати хайр.